ҳабдиёри азиз, дар Самарқанд боғи чормағзро ман дидам. Боғи чормағзе ки ҳамин лаборатория инвитро сохтагӣ. Мана ин чормағзои бениҳоят нағз. Ака, инҷа биед шумо ака, Собир ака. Ин чормағзо бениҳоят хушрӯй бастагӣ. Ин чормағз кадом сорт бошад? Чанд лер бошад ме? Чормағзи амрикоӣ чанд лер. Чанд лер. Ҳам чормағзое ки мо аз Туркия мебиёрем ҳамон ме? Набинед чӣ хел бисёр бастагӣ дарон ба дарон. Обаш қатрагӣ ме? Обаш қатрагӣ. Оби қатрагӣ қати мондер. Калон мешудааст ку донеш, ҳа? Мешуд ду калон мешуд. Ана ҳаминам касал шудагӣ, ҳа ака? Вай ин чӣ медонам, агар аз 30% зиёд шавад, агар дору мезананд. А так ҳозир он қадar хавфаш нест ин касал. Камтар вақти боронгарӣ пайдо мешуд, баъд нест мешуд. Ҳаво ки гарм шуд. Нест мешуд, ҳа худаш? ҳавои гармда. ин дар ҳақиқат чормағзи чанд лер, ҳа? Калониша бинед, чӣ хел калон. Басташам бинед чӣ хел зур. оби қатрагӣ қати дарношон тоза замино. ин бастагиша бинанд на чанд лера. аз ҳамин поён бастагӣ. анако як чиз ман ба чормағзпарваре ки дар Тоҷикистон мехоҳанд чормағзпарварӣ кунам фаҳмонам. Ман доим мегӯям ки чормағза шакл даровардан дар кор. ҳар як чормағз тахминан аз 1 метр 20 сантиметр баъд панҷазадагӣ. аз поёни замин ягонта панҷазадагӣ недидед. чели ки ман мегӯям ки формировка кардан дар кор, анам хеле одамо формировка кардагӣ. бинед 1 метр 20 сантиметр 1,5 метр баъд панҷазадагӣ. мана вай бине таги замин панҷа буромадагӣ нест. 1,5 метр баъд шакл додагӣ. аз наздик нишон диҳам шумо да. мана ҳава кунда. мана би кунда бинед буромада омадагӣ 1,5 метр баъд шохош ҳар тараф рафтагӣ. то ин вақта буридагӣ мана парора бинед буридагӣ. ана ҳамдиёрони азиз, ин дар ҳақиқат ба шакл дарории дурусти чормағз ҳамин аст. ва ман шумо ёд додам, чанд маротиба нишон додам. ҳар худо хоҳад имсолам аз ин чанд лер мо мебиёрем. ана бисёр мебандад. дар хуҷанд ман нишон додам чӣ хел бисёр бастагӣ буд. имсол шумо моро бо дархост кунед, мо аз Турсия барои шумо ниҳоли тайёри ҳамин чормағзро мебиёрем. бениҳоят бисёр мебандад. сифаташ зур сафед дона, ҳа ака? сафед дона. Пайвандтагаш ду хел парадокс форнер ва флач. флач. ду хел пайвандтага шудагӣ. ҳамдиёрони азиз, мерем давом метиҳем намурро.